Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон, ки сарошна ҳамашонда сом дар кудаем. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон фабрилик чизи намуд реклама ки бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо рӯ дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. Дар имзо наворад квартираҳои кредит аз шаҳри Душанбе ва ҳастай хонаҳои арзон аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Аниқ ҳастай ва ҳастай боз чандта хона аз территорияи Рудаки, Ленинская ва аз пеши Мошин бозор ва аз ноҳияи Фархор ҳастай ва аз ноҳияи Хуросон, аз шаҳри Бухта боз ҳам квартираҳои арзон аз шаҳри Душанбе чанд намуд ҳастай, хонаҳоам аз шаҳри Душанбе бисёрае. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 172 сомонӣ. навора сар мекунем, марамат рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи ҳилолӣ гуфтагӣ ҳастад, шашум насоз. Ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёрае, ки як калидор, як ошхона, баня, кухни, хона проекти ду ошхона, проекти российская бадрон, калидор, ванна, дурнуш дар бадрон, гирди хона пол ниход маҳкам, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда широндагиси аз чанд ниҳол ва даврӯзаи пачка ва хона пол ниход ба ғишти пухтакати омода шудааст. Дар поёншам бои хали ошхона, баня, хонаҳои временка духтагӣ ҳастад, ки ваяш коробкаи камтар наҳа дуошуна ҳастад, камтар аз сохтмонош нопурайне, ки шикатор хали монтаж бисёр корош кардагиае. Ай хонае ки дуошуна ҳастад бадрон бисёр хонаҳо шуда тайёр ҳастад, фақат нахед десен чӣ хел хонаи базеб кардагӣ тайёр медорен, зиндагӣ мекунен. Просто мега пул дар кор шуда мега срочно фурӯхта, яъне фурӯхтесиян. Ҳамаш мега проекти российская, ки бо инаи чойлоби ангур ҳамаш қоидави расходи калон кардагиае. Дастрошна мега пул дар кор мега бо нархи арзон фурӯхтесиян, ҳамагӣ бо нархи 280 000 сомонӣ ҳастад, ки боз ҳамирам муомила мекунанд. Дута рақам ҳастад, ки ҳар ду рақамошу рақамҳои Россия ҳастад, ки кор мекунад. Якум рақамошон номраи Россия ахираш 10 имо WhatsApp дорад, дуюм рақамошон ахираш 4278 имо WhatsApp дорад, опшим ҳар ду рақамошон ай Россия ҳастад. Кадоми шумо ки мехарен муомила ва савдои хуб дорад. Дӯстони азиз, хона бениҳоят нархаш арзон бо проектҳои хуб, ноҳияи Хуросон, деҳаи ҳилолӣ, шашум насоз. Марамат тамос гирем, бо савдо муомила дорад. Мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад баъдро, ки аз шаҳри Душанбе тариқи кредит. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гравзавод, пеши мактаб, поликлиника, бозорча ва дигар чизое, ки дар наздикишае. Ду остановка мегӯяд поён, яъне ки ҳаминҷа сари роҳда қарор дорад. Дӯстони азиз, дом 6 ошона ҳастад. Квартираи навбатии мо якхонага ҳастад. Дар якум ошона қарор дорад, 33 квадрати метре. Об свеча гузаронда метиҳанд, шикатор карда метиҳанд, обшон дар трезаҳо монтаж мекунанд, пад аббои тайёр карда метиҳанд, дигаша яъне ки аббои дигар чиоша худатон карда мегирен. Хоб дигар вариантошам ҳастад. Дуюм ошонада, сеюм ошонада, чорум, панҷум, шашумда ҳастад, ки метавонед ки тариқи кредит гирен. Агар кадоме ки ҳамин якхонагаи ҳозира гуфтаги моро ба сумкати мегирад, нархаш арзон ҳастад, ки 135 000 сомонӣ ҳастад бадрон, ки боз арзона мешавад. Перегородка ҳамин бисёр чиоша ҳамаша монтаж, шикатор аз ҳисоби ҳамин офисае. Тариқи кредит 1 сола 50% пешпардохт пешакӣ ҳастад, ваяш бо дар давоми оянда моҳода меспорен. Агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, ин ҳамин рақамошон ҳастад. дута якумаш ҳастад WhatsApp дорад кор мекунад, дуюмашам Вавилон ҳастад, инашам WhatsApp имо пайваст дорад. Ҳамин хел вариантҳо дӯстон боз дигар намуд домон доранд, ки ваяшам тайёр ҳастад. хоҳен квартира тайёр метиҳанд кредит, хоҳен коробка метиҳанд арзонтар, ба шумо чӣ хеле ки варианти мувофиқ бошад. маълумотош хеле бисёр ҳастад, ки мо гуфта наметавонем. Барои ҳамин шумо тамос гиред. Дом баъд аз 9 моҳ пас пол ниход, яъне месупоранд. Марамат срочно тамос гиред. Мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, ки ҳам хонаи заминӣ дорад, ҳам квартира дорад. Квартира қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷомати Мирзо Турсунзода, Истиқлол 2 ёки Фабрика. Ҷои беҳтарин дай.
сехонага квартира аст дӯстон дар якум ошӯна қарор дорад дом ду ошӯна квадратча намедорад не ки квартира сехонага бениҳоят кушодаем боз қариб ки 1 сотиқа намедонам 1 сотиқа 2 сотиқа ин қадр замин дорам мега соҳибшон ҳисоб накардиян бо ду дар дига хона хонаи заминӣ шуда яъне ки ай ҳавлӣ медороен мисол бофора мисол квартира мебуроен ҳамин хел варианти бениҳоят хуб аст ҳам хонаи заминиш кати ҳам квартираш кати обшим 3 дар хона квартира 2 хона дига заминӣ як калидори дароз балкон ҳамаш об свет ятага бо катам дорад ва чойлоби ангор ҳамаи шароитош кати 200 метр усу мега мактабай коллеҷи тиббияй садикай балнисай масҷидай мағозаҳо ҳамаи чизо мега дар наздикиш пеши хона намихи маҳкам кардага пеши падезай нехели пеши даршона давроза ва рӯи ҳавлӣ чойлоби ангор ва хонаҳои замин ду дар хона баъд 3 дар хона дига квартира вай одамое ки зиндагӣ мекунад дигарош вай даршон ай упар аст ин тараф шумо ҳеч кара ягон кас шуморо халал намерасонад нархи квартира қатъи ҳамин замин хонаҳош обшим 300 000 сомонӣ аст ки боз ҳамира арзон мекунанд срочно мегӯяд пул далкор шуда ки бениҳоят вариантҳои хуб ҳам хонаи заминӣ дорад ҳам квартира вариантҳои хуб нархаш 300 та арзонтар мекунанд маромад дар рақамошон тамос гиред мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пеши мошинбозор яъне ки наздикии корвон мешавад шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад пеши мошинбозори якум кӯча тарафи чап ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагии тайёрае ки об свет ҳаста чоҳи об дорад як калидор душ дарун шуда даврозаи нав часпондагӣ аста хонаҳо обшим ремонт дорад инаш дам срочно мегӯяд пул далкор шуда фурӯш дамондиям пеши мошинбозори шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад ҳам шаҳри душанбе наздикиҳои корвон аз терминал камтар поёнтар хане кадоме ки намедонад бо занг зада мепурсад дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ боз арзонтара мешавад гирдиванаш пол мехоҳад маҳкам кардаги об дорад чоҳи обам ва даврозаи пачка 3 дар дига хона 4 сотиқ замин дӯстони назди вариантҳои хуб аст ки 150 000 сомонӣ боз ҳамирам муомила доштае ин ҳамин рақамошон аст рақамҳои россия позитивни кор мекунанд ва дар ин рақамошонам ҳам имо ҳам ватсап пайваст метавонед ки через ватсап тамос гирем вариантҳои хуб аст даст натиҳед ва лайкотонро фаромӯш накунед занед ва агар имконият кӯб аст силкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорем силкаша подлисаш кунед мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ паворати ленинград сароб назди мактаби 134 ҷои хубда ҳамаи хонаҳош ремонтҳои люкс замонавӣ кардагие ҳамагӣ 2.5 сотиқ замин аста ки 3 дар хона кардагии тайёрай як калидор ошхона баня кухнӣ дарони хона мегӯяд 77 квадрат мега соҳибшон кухнӣ ванна анҷомхона дорад калидор дарахтони мевадиҳанда гирди хона маҳкам об свет ҳаста боз ошхона баня берунда дорад ремонтош замонави люкс бениҳоят вариантҳои хуб катия дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ боз арзон ва муомилаи хубам дорад дӯстони азиз ноҳияи рӯдакӣ паворати ленинград деҳаё ки ҷамоати сароб мешавад назди мактаби 134 хай обшим ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиша главни ремонт зада кардагӣ аст медорем фақат бо дили кушод ҳамин зиндагӣ мекунем анҷомхона ҳамаш қоидавӣ якум рақамошон аст рақамҳои билайн кор мекунад дуюм рақамошон номерои россия аст ки инашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам ҳам имо ҳам ватсап ҳардуш пайваст ҳастай одамоне ки наличи сумкати мегиранд бо 250 000 сомонӣ муомила дорад вариантҳои хуб аст маромад ай дастатен тамос гиред мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар райони фирдавсӣ дар маҳаллаи гулбута ду гуфтага аст соҳибшон ҳамагӣ қариб ки 2 сотиқ замин аст бадро 1.9 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ аст як калидор ошхона баня кухӣ дарони хонаҳо 6x3 6x4 4x4 об ва свет дорад водопровод дорад ҳамаш қоидавия ки қатъи падвалош қатъи
خب گلبوتا دو گفتگی است خانه رقمی 67 خانه دوستان عزیز پول خود پروژه های نو کردی همشون با قشت پخته کردی آماده شده است شکاتور مانتاژ کردگی است فقط رنگ و برد تریزه همین خیلی کارا موندگی است دو روزه همش چسبوندگی تیار پیشش با خیلی نویس رنگی لیدنیه خیلی همین کانت از ساختمانش موندگی است که میکنین در مدرن زندگی میکنین دستروش را میگه میفروشه با نرخ 300,000 سومونی گفته نرخش با کدامی که نلیچی میگیرد ارزانتر معامله خوب دارد یکم رقمش است رقم توجیکستان مگافون پاکستانی کار میکند و دویم رقمش نمره روسیه است اینش هم کار میکنه که در رقمش نمیدون نگفتن ایمای واتساپ پیوست را خیلی با سخرانی کرده بین ممکن که داشته باشد دوستان عزیز باز یک بار تپافتور میکنم شما که شما اول خریدار کی باشید خوش رو فهمین شهر دوشنبه رایون فردوسی محله گلبوتا 2 خانه رقمی 67 خانه خرید که تیار است یک 90% تیار است آدمانی که میخرن میگن ارزانتر میکنیم مرامت تماس گیرین میگذاریم با هفتم خانه فروشی هفتم خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی از سیبادرون قرار دارد در نویه فرخور در دهه نوبود نزدیک مکتب مسجد همه چی در نزدیکیش آبشیم جای خوب در زمینی آبی همگی 9 سوتیق زمین محصول دارد که 14 خانه کردگی بادرون که یک کلیدور است درون خانه ها 6 با 3 خانه ها خیلی کارابگاه پیش نویس کردگی است کلیدور ویرانت همش هسته بالای خانه پوشاندگی است گیدش هم محکم است آبشیم گفتم که مکتب مغازه ها در نزدیکیش جای سوزه است و زمینی آبی بادرون خانه خیلی ساختمانش نوپور است مثلا شکاتور همین خیلی کورو مانتاژ در تریزه همین خیلی کوروش موندگی است دستروش را میگه به خاطری که مثلا ریمونتش پران است میفروشه با نرخ ارزان 120,000 سومونی است که باز ارزان میکنن 120 تاش میگه کدومی که میخرد ارزانتر میشدن که زنگ زنم میگه سودا میکنیم که اومده از پیش همین خونه را بینن معامله میکنیم دو تا رقم است که هر دو رقمشون 24 ساعت کار میکنند یکم رقم است روسیه کار میکند دویم رقمشون نمره روسیه ایناش هم کار میکنند در همین هر دو همین رقم باید ایناش دا اینا دیمگیناش دا واتساپ ایمو پیوست بو خای هر دوش سخران کرده بینین اینا یا رقم دیگریش واتساپ پیوستتون عزیز با زنگ زدن یک دو واتساپ شون نویسید معامله کرده گیرین میگذاریم با هشتم خانه فروشی خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است برادران قرار دارد در شهر وحدت در قشلاق استقلال گفتگی است سویبوش همگی 6 سوتیق زمین محصول دارد که باز غیر این 3 سوتیق دیگه هست که واسه میتونه که همچون باغ ایستاده بارن نکی 6 سوتیق اینش داکومنتال در همین خانه آبش میخاله گویم قریب که 10 سوتیق و 9 سوتیق زمین میشود دو در خانه دارد خانه کارابکا بغشت پخته آب سویت هست آشخانه بانیا حاجتخانه انجامخانه همش دیولاش برداشته است باز قریب که یک دو کمر دیگه سنگ دارد دوستان عزیز حاجتای خانه 100% آب و سویت چماسا گیدوانه شده پول خود آدم‌ها زندگی دارن فقط در تریزر همه چسبونه کریش همه چسبونه میدارن زندگی میکنین به خاطر که ساختمانش نوپورایت سروش نمیگد میفروشه با نرخ ارزان 95,000 سومونی باز ارزان معامله میشود یکم رقمشون است رقمای مگافون توریکستان پاکستانی کار میکنه و دویم رقمشون نمره روسیه است اینش هم کار میکنه در رقمای 99 روسیه هم ایمو هم واتساپ پیوست داره دوستان عزیز بنیاد وارینت های خوب است که ایدست نتیم باز قطعی شبه سنگ برای ساختمانی آینده داشته همه شرایطش مهیا فقط کارابکا است خیلی کاملا راست خود میکنه خونه تیار میشود 6 تا 200 تا برای باغ همین خیلی استفاده بودن داشته 95 تا معامله میکردن مرامت سروشنا تماس گیرین میگذاریم با نهم کوارتیر فروشی کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه در کالخوزی روسیه گفتگی است پشت رستوران انتظاری یعنی که رایون فردوسی همین دو روزه کالخوزی روسیه میدروین رستوران انتظاری میشه آبشیم همونجا دو خانگاه کوارتیر است برادران که در سیوم اوشونه قرار دارد دوم 4 اوشونه در سیومش 55 کвадрати метр даже قریب میگه 60 کвадрате آب سویت دارد حاجتخانه آشخانه بانیا ریمونتای زمانوی لیوکس جوش هم جوی به نهایت خوبه میگد تخ پاسپورت دارد همه شرایط زندگی دارد آبشیم خیلی چیز چورش قطعش میتونه این شایگاه چه گفتگی نیست ممکن تیه برای همین کدامی که میخرد تماس گرفته پرسا
нархи квартира мега 365,000 сомонӣ аст. бо кадоме ки мегирад арзонтар мекунем. сарошна мега пул дар кори алиши гуфтагӣ нест ҳоқ аст. сумӣ холид дӯстони азиз вариантҳои хубае. ин ҳамин рақамҳошон аст. рақамҳои TCL кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз шумо дам агар квартираҳои фурӯшӣ хона замин мошин ягон техника ягон маҳсул чиз намуди барои реклама дошта бошед маромад рой кунед мо фурӯшда мегузорем. навора та охираша тамошо кунем. боз квартира аз шаҳри Душанбе ҳастае. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар Гранд Отел гуфтагӣ аст. соҳибшудагӣ маълумотша мегиред. дома мега 2007 сол мега сохтагианд. духонага квартира аст. бародарон ки дар 5 ошина қарор дорад. 50 квадрати метре. об свет дорад. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом дорад. ремонтош мегад хубай. дар дуни хона термиз стиральни машина плита кухни гарнитур холодильник кондитсионер мебел ҳамин чизоша ина ки меистад. кирпични дом аст. ҷои беҳтарина ҳамаи шароитош мавҷуд. 2007 сол мегад дома тайёр кардагӣ аст. гирдуванашда ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст. мақсад мактаб садик поликлиника ҳамин хел чизо дар наздикиша. 5 ошина мегад кришаш мегад ягон проблема надорад. кришаш мегад хуб аст. ягон бе малол метавонед ки омада бинен. дастрошна мегад мефурӯшад бо нархи 350,000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад арзон муомилаи хубам дорад. ин рақамош аст. мегафо илтимос мега фақат одамони харидор мега занг занам. одамоне ки намехарад беҳуда нороҳат накунанд. бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз ҳамин квартираи фурӯшӣ ва хона дошта то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.